бахшус соли 2022 таҳримҳои иқтисодиву тиҷоратӣ вусъат гирифта, занҷираҳои мавҷудаи таъминоти молу маҳсулот канда шуданд, истеҳсоли маҳсулот коҳиш ёфт ва нархҳо махсусан нархи маводи ғизоӣ ба таври бесобиқа боло рафт. сарфи назар аз таҳаввулоти дар иқтисоди ҷаҳон идома дошта ва таъсири манфии омилҳои берунӣ ва иқтисоди миллии мо дар натиҷаи татбиқи самараноки ислоҳоти иқтисодӣ, амалӣ намудани стратегияу барномаҳо ва тадбирҳои зидди буҳронӣ дар 5 соли охир рушди иқтисодиёти Тоҷикистон ҳамасола ба ҳисоби миёна дар сатҳи 7.3% таъмин гардида, маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 71 миллиард ба 115 миллиард шомонӣ расид ва ба ҳар сари аҳолӣ 1.5 баробар афзоиш ёфт.